қувватали Муродов, сокини 69-солаи шаҳри Душанбе, мехоҳад дар интихоботи президентии оянда яке аз аъзои фронти халқии собиқ ҳамчун номзад пешбарӣ шавад. барои ҳамин аз комиссиони марказии интихобот хостааст ки ба онҳо дар таҳияи санад ва пешбарии номзад кӯмак кунад. дар ҷавоб ягон мушкилот дар инҷа нест, чунки вай сари камтар ба мо гуфтанд ки вале барвақттар аст. ҳоло мехоҳад ба парлумон пешниҳод кунад ки қонуни интихоботро ислоҳ намоянд то довталабон аз фронти халқӣ, як гурӯҳи аз байн рафтаи замони ҷанги дохилӣ, номзадиашонро пешбарӣ намоянд. мо пешниҳод дорем ки ҷамъоварии имзо ақаллан 150,000 бошад, бас ва худ пешбарӣ кунӣ 25,000. ҳоло бар асоси қонун касеро ба ҳайси номзад ба курсии президент сабти ном мекунанд ки 210,000 имзо ҷамъ биёрад. ҳамчунин мехоҳад ҳаҷми пули сабти номи довталаб камтар карда шавад. ҳадафи пешниҳодашонро чунин шарҳ дод. ман барои чӣ ҳозир ҳамина тасмим гирифтем ки пешбарӣ кунем ки вақти салоҳияти конститутсионӣ президента он ба охир расидааст. таҳлилгарон мегӯянд, агар ҳадафи Муродову ҳам ақидаҳояш ҷиддӣ бошад, ҷолиб аст. ба шарте ки ин нафар як нияти ҷиддӣ иштирок дар интихобот дошта бошад, на мақсади танҳо худнамоиштиҳӣ ё ин ки ҷавлон задан, реклама кардани худаш. фронти халқӣ як тарафи ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон буд, ки баъди хатми ҷанг дар соли 1997 аз байн рафт. муҳлати президенти Эмомалӣ Раҳмон 2 сол баъд ба поён мерасад, вале ҳеҷ гурӯҳ ва ё ҳизби сиёсӣ доир ба интихобот суҳбат накарданд. пешниҳоди Қувватов агар ҷиддӣ бошад, ин сукутро шикаст.